дар бинои баландошона воқеъ дар кӯчаи Шарифҷон Ҳусейнзодаи пойтахт аз ҷониби раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Душанбе дар якҷоягӣ бо дигар сохторҳои дахлдор машқҳои тактикӣ ҷиҳати пешгирии ҳодисаҳои сӯхтор баргузор гардид. ҳамкоронамон аз рафти чорабинии мазкур гузориш медиҳанд. ҳозир шудан ба ҷои ҳодиса дар кӯтоҳтарин муҳлат ва аксуламали зуд нишон додан нисбат ба он. ин амал хоси оташнишонҳост. оташнишонҳоро одатан вазифаи мушкилу пурхатар ҳамроҳ аст ва барои сарбаландона иҷро намудани рисолаташон онҳоро тамринҳои пайваставу такмили маҳорат мебояд. ин бошад аз ҷумлаи тамринҳои навбатиашон аст. тамрини навбатии муштараки худро инавбат кормандони раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Душанбе дар бинои баландошонаи мутааллиқ ба ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сарманзил дар суроғаи кӯчаи Шарифҷон Ҳусейнзода 10 каср яги ноҳияи Шоҳмансур доир карданд. дар ҷараёни чорабинӣ ҳамзамон дастаҳои наҷотдиҳандаи Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, шабакаҳои барқи шаҳри Душанбе ва албатта ёрии таъҷилӣ ширкат доштанд. дар ҷараёни машқҳо дар назди гурӯҳҳои оташнишониву наҷотбахшии раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Душанбе, Кумитаи ҳолатҳои фавқулода, шабакаҳои барқи шаҳри Душанбе ва кормандони муассисаҳои ёрии таъҷилии тиббӣ вазифаҳои мухталиф аз қабили ҷудо намудани хатҳои нерӯи барқ, хомӯш намудани оташ, наҷот додани шаҳрвандону фаровардани онҳо ба замин дар шароити душвортарин ва расонидани ёрии аввалияи тиббӣ ба онҳо гузошта шуда буд, ки бо муваффақият иҷро гардиданд. дар ҷараёни ин тамринҳо техникаи соҳавӣ аз ҷумла автомашинаи норбондори 60 метра, ки тибқи иттилои масъулини раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Душанбе дар кишварҳои Осиёи Миёна беназир аст, истифода гардид. истифода аз ин техникаи соҳавӣ имкон медиҳад, ки оташ дар ошёнаҳои баландтарин ҳам хомӯш карда шуда, зарардидагон тавассути лифт ва ё лӯлаи латтагин беосеб ба замин интиқол ёбанд. дар идомаи ин машқҳои тактикӣ оташнишонии кормандони раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Душанбе ва Кумитаи ҳолатҳои фавқулода амалиёти наҷотдиҳиро дар шароити таваққуфгоҳҳои зеризаминии биноҳои баландошона тамрин карданд. мутобиқи қонунгузорӣ дар соҳаи сохтмону меъморӣ, насби системаи мушоҳидавӣ ва огоҳкуниву пешгирӣ аз ҳодисаи сӯхтор дар биноҳои баландошона аз шартҳои асосӣ маҳсуб меёбад. ҳамаи ин қабл аз ба истифодадиҳии иншоот аз тарафи комиссияи давлатӣ қабул ҳам ҷиддӣ санҷида мешавад. дар рафти ин машқҳо масъулин системаи огоҳсозанда ва зидди сӯхтории бинои истиқоматии Шарифҷон Ҳусейнзода 10 каср яги ноҳияи Шоҳмансурро аз санҷиш гузаронида ба он баҳои баланд доданд. طبق طلبنامه وزارت گروه‌های داخلی و آیین‌نامه محاربه‌ای که داریم از روی مشق‌ها و درس‌های تاکتیکی و تشریحی می‌گذرانیم. امروز طبق نقشه ریاست ما سهم گرفتیم که همین در شهر دوشنبه بلندشونا بسیار صف آماده است. ایام حساب ما باید که یک درسی سرجمانه با دیگر مقامات باید می‌گذراندیم. امروز آیا شخصی فعالانه اشتراک کردن چه خیلی که شما دیدید همه اون نقشه‌هایی که ما کشیده بودیم از روی نقشه‌شون برآمد. در وقت گذراندن سنجش و گذراندن درس‌های تاکتیکی و تشریحی معلوم گردید که بینای مذکور با همه طلبات‌های قاعده‌های به خطر از سوختار تجدیدانیده شده. همه اون تجهیزات‌هایی که اولین درجه میباشد در انشاءات‌های مذکور ما سنجیده برآمدیم و همش کارشایان میباشد. тавре ба мушоҳида расид, системаи мушоҳидавӣ ва бехатарӣ дар бинои баландошонаи истиқоматии кӯчаи Шарифҷон Ҳусейнзода 10 каср 1 мутобиқи талаботи муқарраршуда мебошад. роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сарманзил ҳам ба намояндагони раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Душанбе иттилоъ дод, ки илова ба насби системаи муосиртарини бехатарӣ дар бинои истиқоматӣ ҳамзамон дар даромадгоҳи таваққуфгоҳ ва саҳни бино нафарони масъул вобаста карда шуданд. яке аз талаботи дигар дар самти пешгирӣ аз ҳодисаҳои сӯхтор ин мавҷудияти дастаҳои наҷотдиҳӣ аз ҳисоби истиқоматкунандагони бино арзёбӣ мешавад. фаъолияти ин гурӯҳҳо расонидани ёрии аввалин дар ҳолатҳои сар задани сӯхтор то расидани наҷотдиҳандагон мебошад. дар ин бинои истиқоматӣ ҳам аз ҳисоби сокинон гурӯҳи наҷотдиҳанда таъсис дода шудааст, ки масъулини раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Душанбе бо онҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ доир намуданд.
дар расми ҷанбасти ин машқҳо аз фаъолияти иштирокчиён натиҷагирӣ карда шуда онҳо бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ гардиданд. лозим ба таъкид аст ки ин қабил машқҳои тактикии оташнишонӣ бо ҷалби кормандони сохторҳои масъули шаҳрӣ пайваста дар бинову иншооти шаҳри душанбе доир карда мешавад ва бо иштирок дар онҳо наҷотдиҳандагон малакаи касбии худро такмил дода аз усулҳои нави фаъолият дар шароити сӯхтору дигар ҳодисаҳои нохуш огоҳ мешаванд.